салом дӯстон, мо омодаем ки шуморо аз охирин хабарҳои трансферӣ ва дигар рӯйдодҳои футбол огоҳ кунем. ҳоло кӯтоҳ дар бораи он гузаришҳои расман ба қайд гирифта шудан гап мезанем. Баъдан хабарҳои дигар пешниҳод мешавад. Мессии туркӣ Арда Гюлер ба Реал гузашт. Фенербахче аз интихоби бозингари худ хеле ба хашм омад, чун мехостанд ӯ ба Барса равад. Дар ин сурат барои як муддат ӯ дар Фенер ба таври иҷора боқӣ мемонд. Тибқи маълумоти Фабрицио Романо, муҳлати шартномаи Гюлер бо Реал Мадрид то соли 2029 буда, нархи трансфер 20 миллион евро аст. Як футболбози дигари турктабор Чаглар Сюнҷу расман ба Атлетико Мадрид гузариш намуд. Шартнома то соли 2027. Арсенал аз трансфери футболбози нидерландӣ Юриан Тимбер хабар дод ки ба маблағи 40 миллион евро ҷамъи 5 миллион бонусо харидорӣ карда шудааст. Артета баъд аз он ки чемпиониро дар охирин лаҳза аз даст дод, ҳаятро ҷангвар карда истодааст. Мегузарем ба хабарҳои дигар бо шаҳри пурратар. Албатта баъди лайки қиматбои шумо зери ин видео ва ҳама гуна дастгирие ки имконпазир аст. Дӯстон, тамошои бозиҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дастаи Интер Майами ҷамъ кардани ситораҳоро давом медиҳад. Пас аз он ки ин тими Флорида ситораи саршиноси олами футбол Лео Мессиро ба даста овард, пас он Серхио Бускетс ҳам футболбози ин тим гардид. Майамиягиҳо дар талоши ҷалб кардани Эден Азар ҳастанд. Бозингари белгиягӣ тавре маълум аст чанд соли охир дар дастаи Реал Мадрид бозӣ мекард. Хай бозӣ намекарду дар ҳайати захиравӣ менишаст. Магар Бекхем ва дигар роҳбарони Интер Майами чанд соли охир Ла Лигаро тамошо накарда буданд? Тибқи шартномаи худ Азар бояд як соли дигар дар Реал меистод, аммо ӯ ҳам ба буҷаи мадридиё раҳм карда тарки даста намуд. Айни замон бозингари белгитабор ҳамроҳ бо оилаи худ дар рухсатӣ қарор дорад. ӯ то ҳол дар мавриди ояндаи худ ягон қарорро қабул накардааст. Шояд футболбози хати ҳамла дар Аврупо боқӣ монад. Аз чанд даста ба ӯ пешниҳоди ҳамкорӣ шудааст, аммо ягоне аз ин дастоҳо клубҳои бузурги аврупоӣ нестанд. Бо клубҳои бузург акнун Азар бояд хайрухуш кунад. Футболбози белгитабор шояд ба назди бародари хурдиаш Килиан Азар ба дастаи Моленбек равад. Аммо намудаҳои дастаи Майами кӯшиш хоҳанд кард ки ин футболбозро ба он тарафи уқёнус баранд. ин футболбоз ҷои киро дар Интер Майами мегирад? Инҷо ҷиҳати молиявӣ масалан нақши муҳимтарини худро дорад. Дар MLS танҳо ба 3 нафар метавонанд маоши бемаҳдуд бидиҳанд. Акнун як нафар дар дастаи Интер Майами маълум аст ки ин Месси мебошад. ӯ аз 50 то 60 миллион евро дар як сол кор хоҳад кард. Ин камтар аз Арабистон аст, аммо ба ҳар ҳол пули калон мебошад. Ҳамчунин Жозеф Мартинес ва Родолфо Писаро ҳам аз ин маҳдудиятҳо озод ҳастанд. Аллакай 3 нафар шуданд. Агар Азар ба Интер Майами равад, ӯ ба ҷои яке аз ин бозингарон пул мегирад ва ӯ бояд розӣ шавад ки дар як сол танҳо 1.6 миллион евро кор кунад. Агар ӯ ба Интер Майами ояд, танҳо дар сурати он розӣ мешавад ки агар Мартинес ва ё Писаро ҷои худро дар ҳуҷҷатҳои маоши бозингарон ба ӯ диҳанд. Аз шунидани ин хабар намояндаҳои Макдоналдс, KFC ва Бургер Кинг аз дигарон дида бештар хурсанд шуданд. Сармураббии дастаи ПСЖ Луис Энрике ки дирӯз дастаи шаҳри Париж аз омадани ин мутахассис расман хабар дода дар мавриди стили бозии дастаи ПСЖ ҳарф зад. ӯ мехоҳад дар дастаи шаҳри Париж бозии ҳуҷумкорро ба роҳ монад. бозие ки ба ман писанд аст, бозии пур аз ҳамла мебошад. Мехоҳам мухлисон бозии ПСЖро дида ҳаловат баранд, аммо муҳимтар аз ҳама натиҷа аст. Ман мехоҳам бо нишон додани бозии зебо натиҷаи дилхоҳ ба даст орам. Ба фикрам он бозие ки ман дар ПСЖ мемонам ба мухлисон писанд хоҳад омад, гуфт Луис Энрике. ӯ ҳамчунин дар бораи Килиан Мбаппе ки ситораи асосии дастаи шаҳри Париж аст ибрози ақида намуд. Вақте ки ман розигии худро барои кор кардан дар ПСЖ додам, мо созмон ёфтани дастаро баҳс кардем. Мбаппе меравад ва ё дар даста мемонад. Инро ман ба шумо нахоҳам гуфт. Ин сирри профессионалӣ аст. Кори ман дар он зоҳир меёбад ки максимуми ҳар футболбозро истифода барам. Он бозингароне ки айни замон дар даста ҳастанд ва онҳое ки аллакай аз сафи тим рафтанд, ба ҳамаи онҳо умед бастам. Аз ҳамаашон бозии хубро интизорам. Ман фикр дорам ки мо ҳайати беҳтарин хоҳем дошт. Ҳар он суҳбате ки мо дар бораи ҳайат байни Луиш Кампуш ва президент мекунем ниҳон боқӣ мемонад, ишора кард Луис Энрике. Алхилайфиам ба ин мавзӯъ дахолат карда қайд кард ки Мбаппе бояд дар як ҳафта ва зиёди зиёд 2 ҳафта қарори худро барорад. Ман шунидам ки ӯ мехоҳад бепул аз даста равад. Дар ягон ҷо нашунидам ки чунин футболбози топ бепул равад. Мбапперо лозим аст зудтар ба қарори ниҳоӣ расад, гуфт Алхилайфи.
аз рӯи сценарияи 2 ҳафта пас Мбаппе бо ПСЖ бояд шартнома бандад ва дар ҳафтаи сеюм нола кунад ки дар Париж хушбахт нест ва аз кори кардааш пушаймон асту мехоҳад ба Реал гузарад. Мо инро аллакай борҳо дидем. Луис Энрике бошад аз моҳи декабри соли ҷорӣ бекор буд ва дарҳол вориди моҷарои Санта-Барбараи французӣ шуд. Пас аз он ки Луис Энрике бо мунтахаби Испания дар марҳилаи яккашниҳоии ҷоми ҷаҳон аз мунтахаби Марокаш шикаст хурду аз идомаи роҳи мубориза бенасиб гардид, ин мутахассис аз вазифаи сармураббии мунтахаби Испания рафт. Пештар ӯ дар дастаи Барселона кор карда 9 ҷоизаро бо ин тим моли худ намуд. Шартномаи кунунии Луис Энрике бо дастаи ПСЖ то соли 2025 амал хоҳад кард. Анхел Ди Мария ба дастаи Бенфика баргашт. Чаро баргашт? Барои он ки дастаи якуми ӯ дар Аврупо маҳз Бенфика буд. Ӯ пас аз он ки маҳорати олитарин дар ин даста нишон дод, ба сайру саёҳати дастаҳои бузурги аврупоӣ рафт. Дар сафи дастаҳои Реал Мадрид, ПСЖ, Манчестер Юнайтед ва Ювентус ин бозингар аз худ номи нек гузошт. Соли 2022 Ди Мария ба мунтахаби Аргентина барои қаҳрамоншавӣ дар ҷоми ҷаҳон хизмати бузурги худро расонд. Дастаи охирини ӯ дар топ 5 Ювентус буд. Баъд аз анҷоми мавсим ки шартномаи бозингари Аргентинӣ тамом шуд, ӯ тарки даста кард. Ба Ди Мария шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод шуд, вале маоше ки дар Ювентус Анхел доданд, ӯро қаноат накард ва ӯ ба чемпионати осонтар рафт. Дар Бенфика бозингари мазкурро бо оғӯши гарм қабул карданд. Акнун дастаи мазкур метавонад бар Порту ва Спортинг афзалият пайдо кунад. Ди Мария 35 сол аст ва чанд соли дигар метавонад дар Аврупо дар сатҳи хуб бозӣ кунад. Дар ҳар дастае ки Ди Мария буд ба бозии ин тим таъсири нек гузошт. Акнун футболбози аргентинӣ дуртар аз маркази диққат меравад. Қаблан дар ҳайати Бенфика ин бозингар қаҳрамони Португалия шуда ҷоми лигаи ин кишварро ҳам ба даст овард. Бо Реал ӯ қаҳрамони Испания, қаҳрамони лигаи чемпионот, ҷоизадори ҷом ва суперҷоми Испания шуд. Бо ПСЖ ӯ 5 маротиба қаҳрамони Фаронса гардида буд. Шумо дар душанбе Криштиану Роналдуро дидан мехоҳед ва ё Карим Бензимаву Нголо Кантеро? Тезтар ба ин ҷавоб посух пайдо кунед ки эҳтимоли омадани ин футболбозон вуҷуд дорад. Криштиану Роналду дар дастаи Ал-Наср бозӣ мекунад. Карим Бензима ва Нголо Канте дар ҳамин равзанаи трансферӣ ба дастаи Ал-Иттиҳод гузаштанд. Ҳардуи ин дастоҳо дар Лигаи Чемпионҳои Осиё баромад хоҳанд кард. Аз Тоҷикистон ҳам дар ин мусобиқа як даста иштирок мекунад. Ин қаҳрамони феълии Лигаи олии мамлакат дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе мебошад. Дастаи пойтахти мамлакатамон дар як сабад бо ин ду тим нест ва ин маънои онро дорад ки мо метавонем бар муқобили ин дастоҳо бозӣ кунем. Ҳатто имконият аст ки ҳам Бензима ва ҳам Канте ва ҳам Роналдо ба Душанбе оянд, чунки дастаҳои Ал-Наср ва Ал-Иттиҳод дар як сабад нестанд. Ал-Иттиҳод дар сабади якум аст, Истиқлол дар сабади сеюм ва Ал-Наср метавонад ба сабади чорум роҳ ёбад. Дастаи Роналду дар плей-офф сараввал бозӣ мекунад. Роналду ва ҳамдастояш бояд аввал Шабоб Ал-Аҳлӣ аз Амуротро шикаст дода, баъдан ба Лигаи Чемпионон роҳ меёбанд. Аз сабади чорум ва сабади якум ҳатман мо рақиб хоҳем дошт. Шояд маъз ҳамин дастоҳо бо мо ғалтанд, аммо ин маънои онро надорад ки мо ҳатман бар зидди яке аз ин тимҳо бозӣ хоҳем кард. Шояд қуръакашии мо бо дастаҳои дигар аз ин сабадҳо ба майдон орад. Ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.